мо хонаи худро тоза нигоҳ доштанро дӯст медорем. ин боиси шодӣ ва ифтихори мо буда ҳаёти моро форам мегардонад. аммо ҳоҷатхона чӣ? тозагии онҳо низ барои ҳаёти ҳаррӯзаи мо муҳим мебошад. зеро дар ҳоҷатхона микробҳое мавҷуданд ки метавонанд боиси бемориҳои сироятӣ аз қабили даронравӣ, кирми меъдаи рӯда ва гепатити А гарданд. мунтазам тоза нигоҳ доштани ҳоҷатхона ва риояи якчанд қоидаҳои оддӣ метавонад худро аз аксари микробҳои зараровар эмин нигоҳ дорем. коғази истифодашударо ба қутӣ партоед. ҳоҷатхонаро тоза нигоҳ доред. аз маводҳои безараркунанда истифода намоед ва пас аз ғазои ҳоҷат дастонро бо собун шӯед. кӯшишҳои мазкур на танҳо барои худи мо, инчунин барои саломатии оилаи мо низ муҳим мебошад. барои он ки ҳоҷатхонаи тоза маънои онро дорад ки мо камтар ба бемориҳои сироятӣ гирифтор мешавем, зеро тозагӣ гарави саломатӣ. даронравӣ яке аз бемориҳои сироятӣ мебошад. он тавассути ғизои вайроншуда, оби ифлос ва ё аз шахси бемор мегузарад. нишонаҳои даронравӣ кадомҳоянд? шумо метавонед даронравиро аз рӯи нишонаҳои зерин муайян намоед: тез ҳоҷат кардан, дарди шикам, дилбеҳузурӣ ва ҳарорати баланди бадан. давомнокии даронравӣ одатан чӣ қадар аст? одатан якчанд рӯз давом меёбад ва бисёре аз калонсолон ва хурдсолон дар шароити хона шифо меёбанд. чаро нӯшидани моеъ ин қадар муҳим аст? аз ҳад зиёд хориҷ шудани об аз бадан ҳангоми даронравӣ тез метавонад сабаби кам шудани об ва намаки бадан гардад, зеро ки ин моддаҳо барои фаъолияти бадани одам муҳим мебошанд. дар бисёр ҳолатҳо бенамак ва об мондани бадан метавонад ба беобии бадан, беҳушӣ ва ҳатто ба марг оварда расонад. кадом нишонаҳои беобии бадан мавҷуд аст? нишонаҳо дар кӯдакон ва калонсолон чунин аст: беҳолӣ ва бемадорӣ, хушкӣ дар даҳон ва забон, асабоният, камшавии пешоб, чашмони мондашуда, ранги паридаи рӯй ва рухсораҳо, хунукхӯрии дасту пойҳо. дар ҳолати даронравӣ чӣ бояд кард? агар нӯшидани моеъ ба шумо барои рафъи даронравӣ кӯмак накард, шумо метавонед хокаи регидронро аз дорухона ё марказҳои саломатии наздиктарин дастрас намоед. ба тарзи тайёркунӣ ва истифодабарии хока, ки дар рӯи он оварда шудааст, диққат диҳед ва маҳлулро омода кунед. фаромӯш накунед ки маҳлули омодашуда бояд танҳо дар муддати 24 соат истифода шавад. барои маълумоти бештар шумо метавонед ба духтур муроҷиат намоед. даронравиро метавон пешгирӣ намуд? бале, бо нӯшидани оби тозаи ҷӯшонидашуда, шустани дастон бо собун ва тоза нигоҳ доштани муҳити атроф метавон даронравиро пешгирӣ намуд. аз ин рӯ фаромӯш накунед: тозагӣ гарави саломатӣ. одамон қисме аз табиатанд. ҳамаи мо муҳити зист ва табиатро истифода мебарем. дар ҳақиқат тавре ки мо худ ва манзили зистамонро тоза nigaҳ медорем, ба табиат низ бояд ҳамин гуна рафтор кард. вақте ки мо партовҳоро ба табиат мепартоем, мо на танҳо ба табиат, балки ба худамон хатар ва зарар эҷод намуда ба бемориҳои гуногун гирифтор мешавем. зеро ки партовҳо дорои миллионҳо микробҳо мебошанд, ки боиси бемориҳои сироятӣ ба монанди даронравӣ мешаванд. бо партофтани партовҳо дар ҷойҳои муайян шуда, мо саломатии худро муҳофизат намуда, ифлосшавии замин, об ва муҳитро пешгирӣ менамоем. агар мо партовҳои коғазӣ, пластикӣ ва шишагиро ҷудо партоем, ин метавонад ба коркарди дубораи он мусоидат намояд. пас биёед партовҳоро ба ҷойҳои муайяншуда партофта, табиатро аз ифлосшавӣ ҳифз намуда, бемориҳоро пешгирӣ намоем. зеро тозагӣ гарави саломатӣ. ҳама медонанд ки бояд дастони худро шӯянд. инро ҳатто кӯдакон низ медонанд. мо бо дастони худ тамоми ашёҳоро мерасем, ки дар онҳо микробҳо мавҷуданд. шустани дастон рӯи асосии пешгирии бемориҳои сироятии маъмул аз қабили даронравӣ, кирми меъдаи рӯда, гепатити А ва зуком мебошанд. аммо ҳама қоидаҳои дуруст шустани дастонро медонанд?
пеш аз ҳама бояд қай намуд ки аз собун бояд истифода намоем. шустани дастон бо об кофӣ нест. То чанд муддат? барои нобуд кардани микробҳо аз дастон на камтар аз 20 сония вақт лозим аст. дар кадом ҳолат бояд дастонро шӯем? пеш аз омода ва истеъмоли хӯрок, пеш аз ғизодигии кӯдакон, баъд аз қазои ҳоҷат, баъд аз партофтани партовҳо, рӯбучини хона ва нигоҳбини ҳайвоноти хонагӣ. оё чунин тез шустани дастон ҳатмист? бале, ин амал бешубҳа арзандаи тамоми сайёкӯшишҳост, зеро барои пешгирии бемориҳо кӯмак мерасонад. зеро тозагӣ гарави саломатист. хӯрок, дастон, об, ҳоҷатхона ва партовҳо миллионҳо микробҳо доранд. ин микробҳо то андозаи хурд мебошанд ки мо онҳоро бо чашмонамон дида наметавонем. аксари ин микробҳо сабаби бемориҳои сироятии маъмул аз қабили дарунравӣ, кирми меъдаи рӯда ва ҳамчунин гепатити А мегарданд. барои худро аз бемориҳои сироятӣ муҳофизат намудан духтур будан шарт нест, зеро ки дар ҳаёти ҳаррӯза барои пешгирии бемориҳои сироятӣ ва солим мондан 5 одати оддиро бояд риоя намоем. биёед доимо дастони худро бо собун бишоем. биёед барои нӯшидан танҳо аз оби ҷӯшонидашуда истифода барем. биёед пеш аз истеъмол меваҷоту сабзавотҳоро бо оби тоза бишоем. биёед ҳоҷатхонаро тоза нигоҳ дорем. биёед партовҳоро дар ҷойҳои махсус партоем. ин 5 одат имконият медиҳад то мо солим бошем, зеро тозагӣ гарави саломатист. об сарчашмаи ҳаёт аст, аммо на ҳамаи об. оби ифлос дорои микробҳое мебошад ки боиси бемориҳои сироятӣ аз қабили дарунравӣ, кирми меъдаи рӯда ва гепатити А мегардад. барои ҳамин барои саломатии мо оби бехатар зарур аст. аммо оби бехатар дар асл чӣ маъно дорад? хуб, барои ба ин савол ҷавоб додан биёед 4 амалро дида мебароем. якум, оё мо аз обе ки бо моддаҳои кимиёвии зарарнок ва партовҳои моеъ олуда нашудааст истифода мебарем? дуюм, оё мо обро аз 3 то 5 дақиқа меҷӯшонем? саволи сеюм, оё мо зарфи обро бо сарпӯш маҳкам мекунем? ва ниҳоят, оё мо зарфи обро аз замин боло нигоҳ медорем? агар мо ба ҳамаи 4 савол ҷавоби ҳа дода бошем, мо метавонем боварӣ ҳосил намоем ки оби мо бехатар аст ва саломатии мо ҳифз шудааст. но гуфта намонад ки бо шарофати оби бехатар мо камтар ба бемориҳои сироятӣ гирифтор мешавем, зеро тозагӣ гарави саломатӣ. дар таърихи инсоният бемориҳои зиёде зуҳур ва хуруҷ карданд ки ин бемориҳо ҷони садҳо миллион нафарро бурда ва танҳо баъди ихтироъ шудани ваксинаҳо одамият аз бемориҳои маргбори сироятӣ наҷот ёфт. бемории коронавирус COVID-19 он беморие нест ки инсониятро ба нестӣ барад, дар сурате ки агар мо одамон нисбати ин беморӣ ва бар зидди он роҳи дурусти эмин буданро интихоб намоем. беҳтарин роҳи муҳофизат аз ин беморӣ ин ваксинакунонӣ аст ки танҳо бо гирифтани он мо метавонем худу наздиконамонро аз бемории COVID-19 наҷот бахшем. ваксина кафили саломатии мо. ба бемории COVID-19 дар ҷаҳон садҳо миллион нафар гирифтор шудаанд ва ин раванд бо суръат идома дорад. ягона роҳи наҷот аз ин беморӣ ин гирифтани вояи ваксина аст. ваксина кафили саломатии мо. беҳтарин тӯҳфа барои худу наздиконамон ин саломатии худро ҳифз намудан бо роҳи ваксинакунонӣ мебошад. ваксина кафили саломатии мо. як вояи хурди ваксина як умр, як оила, як ҷаҳонро наҷот дода метавонад. раҳоӣ аз COVID-19 танҳо ваксина аст. ваксина кафили саломатии мо. нобуд сохтани вирус дар ҷисмамон дар дасти худи мост. интихоби дуруст ин вояи ваксина аст. ковидро танҳо бо роҳи ваксинакунонӣ метавон мағлуб кард. ваксина
кафили саломатии мо. ҷаҳонро аз чанголи COVID-19 танҳо бо роҳи ваксинакунонӣ метавон наҷот дод. ваксина кафили саломатии мо.